استحصالات موسیقی از استودیوی فرندز گروپ پروداکشن. Hamma megan zebe naxoyi gabrostaj suxtanu soxtani kulubi g'am u hayota soxtay ki mora judo kuna ay hamdigar bajo kuna u xudish partov tu raf xosti dila chokuna da dil jokuna khashara hokuna durug'u fire bishda ichi natonisim karda leki tamom барои охирон бор даре пом намефаҳми садо ман намекунам такрор қасам ба ошиқӣ қасам ба ягонаги қассос ва ваъдай додат қасам ба асалит қасам ба ҷони ҷавонам қасам ба чизе дорум қасам ба китобе ки дуру нушта боварӣ ки тамом шид ишқит мурдак дар дилам нест қафота нигоҳ накунирам намегум ки бест ки тамом шид ишқит мурдак дар дилам нест қафота нигоҳ накунирам намегум ки бест аз барам наё дигар нахоҳамат рав аз барам наё дигар нахоҳамат маданате ҳархелавада ҳама кагнадай ҳуяй дар хишомадим адам наметем ёрдам ваз бин боша чимадан ну зиндоне ишқиш мегетонистим абромада тай паси дар мекаши нафаси дард ба қадри ты расидана дар кора арзидан мумкин магандаи бадам истифода набурдама ты зади да бадам барои чӣ саволте фикр накӣ проста чанқае медонад ай ты надидам гапи ростама ба игапот метови зануда беғарзи ма пыра кентод пыра гап зануда ту ғири нагирифтак фели ма виты ты бараи хидит ма мондам ба ҳамудуд фикри тыра ай саркардим дур шамолак меҳра киш тыра қатиш буд аз барам наё дигар нахоҳамат